Раҷон савол камтарак дароз мешад, лекин савол бениҳоят муҳим аст. Як бародари мо оиладор шудагиак рости гап ай тарафи ҳамин дар тарафҳои Москва ҳамсар гирифтагия ҳазратҷон. ҳамсараш мақсад алҳамдулиллоҳ итоаткунандаи Аллоҳай, ҳама тарафа хубай, лекин никоҳшон ончунон шуда ки ман худам ҳатто дар ҳайрат мондам. вақти муллора занг мезананд ки мақсад моро никоҳ кун, никоҳ мекунад шуна ва мулло мега ки ба телефон мешава никоҳ кунӣ ва болои вай мега бо ман ҳатто метавонам ки мақсад шоҳид дабавид кунам дар ҳамин никоҳ. бо баъди вай мега ки никоҳи шумо мега дар як ҷо мақсад мегзара. вақте ки зану шавҳар мега дар як ҷо мега и дуруста. ҳамин чиза шумо чӣ мегӯед устодҷон дар бораи никоҳ? никоҳе ки зану шавҳар дар як ҷо будагиянд, телефон кати мақсад никоҳ кардагиянд. ҳамин никоҳ дуруст аст ё не? аслан никоҳа бояд падари келинд, падари духтар ё бародари духтар никоҳа кунад аслан. ва агар рафту масалан хешовандони духтар дар Тоҷикистон, духтар дар Русия масалан бошад ва дар ҳузури падару модари духтар ду нафар марди мусулмон бошанд ё дар ҳузури домод ва арӯс ду нафар марди мусулмон бошанд шоҳид, гӯяд ки духтари моро, ман духтарамро дар ҳузури ҳамин ду шоҳид ба фалонӣ додам, гӯяд ҳамаро мешинохта бошад, ҳамин никоҳкун, шоҳидҳо, домод ва арӯс иноро мешинохта бошад. бале баъзе уламо иҷозат доданд. инам дар ҳолатҳое ки масалан дирӯз мана пурсиданд домод дар зиндон аст. домод дар зиндон аст, унҷо домлое даровардан ба намемондиянд никоҳ кунад ё як ду шоҳида намемондиянд, медарояд ба назди масалан домод, падари духтар ҳамроҳи духтараш медарояд, шоҳидо дар берун ҳастанд. яъне шоҳидо занги телефонӣ мекунад, мегӯяд ки дар ҳузури ҳамин шоҳидии шумо ман духтарама ба фалонӣ додам, мегӯяд дар зиндон аст. ҳеҷ иҷозат аст ин. лекин хеле не ки мисол шахсое ки он олимое ки манъ карданд, гуфтанд ки дар ин ҷо сабаби манъ ин аст ки фиреб шуданаш мумкин аст. фиреб ки шуд, эҳтимол аст ки масалан шахси ки монеии никоҳ аст, шояд зани шавҳардора ба никоҳ дод, масалан намешиносед, шояд уно дигар каса овард, гуфт шоҳид ёфта ё падари келин гуфта, бегона набошад. агар никоҳкун ҳамаро шиносад, дуруст аст бо телефон никоҳ кардан. лекин хоҳ дар Россия бошед, хоҳ дар Аврупо бошед, ба ҳамин ҳоҷат нест, ба ҳамин никоҳи телефонӣ,илло дар ҳолатҳои зарурат. дар ҳолати зарурат, масалан падари келин дар дигар кишвар аст, масалан валӣ дар дигар кишвар аст, омада наметавонад, дигарҳо масалан домод, арӯс, шоҳидо дар як ҷо ҷамъ шуданд, фақат як иҷозати падару модараша гирифтанд, масалан бо телефонӣ, бо занги видеоӣ бошад, боки надорад. лекин модоме ки дар Россия, дар Тоҷикистон, дар Аврупо бошед, мана масҷидҳо ҳаст, марказҳои исломӣ ҳаст, дар ҳузури мардум никоҳ кунед, то ин ки аз шубҳа дур бошед, саросима нашавед дар никоҳ. бале.